салом алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали доктор Берус ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. бародари тамоми мусулмонони ҷаҳонро ва тамоми бародарони тоҷикро аз дохили Русия ва дохили Тоҷикистон бударо ҳамаро бо рӯзи саиди иди Рамазон табрик ва муборакбод намуда ба ҳамаи шумо тансиҳати хонаводӣ орзумандам. чуноне ки мо гуфтем моро даъват кардан аллакай дар меҳмонӣ як бародар ҳастем, ид кардастем. ҳамеша тансиҳати хонавод боше ва дар назди ман бародарони ман қарор дорам, мехоҳам табрик кунам. акай било табрик кун. Салом алейкум ҳамакаса. идоқати худованд вақт тез бошин, хуб бошин. баланд гап зада овоз табишам, пас гап назад. Ҳамиқа гап мезанам. салом бозам, салом, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дӯстои азиз, имрӯз рӯзи иди саид, иди фитр ба ҳаматон муборак боша, ба кулли мусулмонон муборак боша. боз як бор дигар табрик мекунем. имрӯз мо дар меҳмонӣ дӯстам Билолҷон қарор дорем. ид омадагием дар сояки ғавс шудаги чақчақ дорем. субҳ каси ин амҷада ана хӯроки идона тайёр кардастем. касоне ки видео моро тамошо мекунанд, подписатсия кунанд, лайк камонанд, дар комментария банависанд ки мо ош хӯрем. ин амҷа ош ба тамоми санатши ош тайёр шудааст дар дег. марҳамат бега ҳама каса ошхӯрӣ биёем. воқеӣ худо нигаҳбонтон боша. худоҳофиз. касоне ки видеоро тамошо мекунанд, илтимос лайк бигузоред, табрик кунед якдигарро. чотка гап задагӣ. ҳамеша тансиҳати хонавод боше ва аллои меҳрубон нигаҳбонтон боша. мо дигар ин видеоро монтаж мекунем. бигзор дӯстои азиз, ногуфта намонад ки ай билетои доктор харидор ки билето кам мондан. хеле ки гуфтанд ки бо нархи 2000 хизматрасонии доктори ройгонай 2000 билета харидорӣ мекунем. бародари азиз, иншоалло ҷоша аниқ кардан. хоб ҷои аму беморхонаша аниқ кардан. худо хоҳад насибаш рӯзои наздик чихел кушода мекунем, яъне открита мешава. худо хоҳад ҳамон рӯзам бо як даъват мекунем. худо хоҳад касе ки дар ҳамон рӯз иштирок мекунад, билетора ки фурӯхтем ана уҷа ҳиҷома мекунем. иншоалло чизе ки дар ҳамон эфиро ки гуфтем ҳамаша иншоалло барқарор мекунем. худо хоҳад ҳама каса биёин. ҳамон рӯз касе ки успед мекунад, дар ҳамон маърака иштирок мекунад, ҳамрӯза аллакай хизмат ройгон пешкаш шумо гардонида мешавад. воқеӣ худо нигаҳбонтон боша, дар амони алло боша. худтон эҳтиёт кунед, ҳеҷ вақт кортон ба милиса ва ба баниса нагалта. дар паноҳи алло бошед. худо нигаҳбонтон боша.